салом бинандагони азиз, хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳонро дар барномаи ахбори озодӣ манзуратон мекунам. Шалои Гулхоҷа ҳастам, ҳамроҳатон ва ҳоло муруре хоҳем дошт ба сархати мавзӯи барномаи имрӯз 18 октябр. нархи сӯзишворӣ дар Тоҷикистон дигар бора боло рафта нигаронии сокинонро ба бор овардааст. Ширкатҳои воридкунанда гаронии бештар аз инро пешгӯӣ мекунанд. фурӯшандагонам шикоят мекунанд ки бибине бензин чанд қад қимат шуда, маҳсулоти мо ҳамаш бензин қатӣ меояд. Маҳмурод Одинаев, муовини зиндонии раҳбари собиқи ҳизби социал-демократии Тоҷикистон, пешниҳоди Авфро напазируфта озодиашро хостааст. дар орзуи зиндагӣ дар кишварҳои имкониятҳо ва ё навбатпоии сокинони Тоҷикистон барои ширкат дар лотареяи Гринкорти Амрика. аммо дар оғози хабари дигар, Толибон ки акнун ба Афғонистон ҳукумат мекунад, як гурӯҳи 130 нафариро дар вулусволии шаҳри бузурги вилояти Бадахшони ин кишвар ҷойгир кардааст, ки бо ноҳияи Шамсиншӯини Тоҷикистон ҳамсарад аст. як намондаи Толибон мегӯяд, ҳадаф аз ин тағйир таҳкими назорат бар марз бо Тоҷикистон аст. аммо чанд манбаъ аз ду тарафи ому ба радиои Озодӣ гуфтанд, гурӯҳи интиқолӣ ёфта Толибони Тоҷикистонӣ ҳастанд, ки ахиран аз дарвози Афғонистон ба он ҷо бурда шуданд. дар ҳамин ҳол мақомот аз сокинони деҳаҳои назди марзӣ дар ноҳияи Шамсиншӯҳин хостанд, ки агар дар кӯҳу ҷангал шахси шубҳанокро диданд, зуд ба мақомот хабар бидиҳанд. дар ду рӯзи ахир нархи сӯзишворӣ дар Тоҷикистон боло рафта сабаби афзоиши роҳгирӣ миёни минтақаҳои кишвар шуд. коршиносон тағйири нархро ба раванди ҷаҳонии болоравии қимати нафт ва набудани корхонаҳои коркарди он дар кишвар марбут медонанд. зеро ба гуфтаи онҳо дар сурати фаъол шудани чунин як корхона дар Тоҷикистон нархи сӯзишворӣ то 30% поён хоҳад рафт. ҷузъиёти ин мавзӯъро барои Юсуфӣ ва Искандари Фирӯз пайгирӣ карданд. дар Тоҷикистон қимати 1 литр бензини навъи АИ-92 ба 11 сомонӣ ё ба марзи $1 амрикоӣ расид. аксари нуқтаҳои фурӯши маводи сӯхт дар шаҳри Душанбе ва атрофи он танҳо ҳамин навъ бензин мефурӯшанд ва ё умуман бензин надоранд. тоҷирони маводи сӯхт сабаби болоравии нархи бензинро шарҳ намедиҳанд ва аз суҳбат худдорӣ мекунанд, вале таҳлилгарон бар инанд, ки сабаби аслии болоравии қимати маводи сӯхт хусусан бензин марбут ба болоравии қимати нафт дар кишварҳои тавлидкунанда аст. аммо сабаби шадидтар будани ин раванд дар Тоҷикистонро адами корхонаҳои мустақили коркарди нафт дар кишвар ном мебаранд. ин ҷаҳиш на танҳо дар Тоҷикистон, lekin мутаассифона фарқияти мо аз дигар давлатҳо алахусус ба мисли Қирғизистон, Узбекистон, Қазоқистон дар он аст, ки мо мустақиман аз ширкатҳои нафтӣ нафтро харидорӣ намекунем, сӯзишвориро мо харидорӣ намекунем, ки ва сӯзишворӣ ба тариқи миёнарав, яъне ки ба тариқи корхонаи коркардкунанда, онҳо ки барои коркарди худ, барои хизматрасонии худ ва барои миёнаравии худ нархи худро мегузаронанд. аз ҳамин сабаб нархҳо барои тоннаи нефт, барои як тоннаи нефт мо тақрибан то $27 то $32 баландтар маблағ месупорем. аз ҳамин сабаб нарх дар Тоҷикистон нисбат ба Қирғизистону Қазоқистону Узбекистон гаронтар аст. қимати бензин дар минтақаҳо ба хусус ҷанубу ғарби кишвар нисбат ба пойтахт ҳудуди 1 сомонӣ гаронтар аст. ин боиси болоравии нархи роҳгиро ба ин самтҳо шудааст. хапя 60 сом буд, ҳозир 100 сом пул шудааст. 100 сом шама гирӣ да ҳамун заправка дроз меёни бензин ба заправчикора кор мекунем. болоравии қимати бензин боиси ба таври худкор боло рафтани қимати дигар анвои маҳсулот, махсусан маводи ниёзи аввалия дар минтақаҳо гаштааст. шикоят ҳамаи соҳада аст. не только мусофиро шикоят мекунанд, баъзан фурӯшандагонам шикоят мекунанд, ки бибине бензин чанд қад қимат шуда, маҳсулоти мо ҳамаш бензин қатӣ меояд. мақсад ҳамҷа бор мезанам мебарам, ба ҳамун хотир роҳгиро ҳам қимат кашид, ҳама маҳсулото қимат мешавад. соли ҷорӣ ин бори чандум аст, ки қимати маводи сӯхт хусусан бензин рӯ ба афзоиш овардааст. қаблан нархи гази моеъ ба таври бесобиқа боло рафта буд. рӯзҳои ахир каме поин омадааст. дар 9 моҳи соли ҷорӣ ба Тоҷикистон ҳудуди 450 000 тонна маҳсулоти нафтӣ аз ҷумла ҳудуди 185 000 тонна бензин ворид шудааст. воридкунандаи аслии маҳсулоти нафтӣ ҳанӯз ҳам Русия боқӣ мондааст. шумо барномаи хабарии радиои Озодиро тамошо доред.
маҳмурод одинаев муовини зиндонии раҳбари собиқи ҳизби социал-демократи Тоҷикистон пешниҳоди авфро напазируфта озодиашро талаб кардааст. мақомот мегӯянд бинобар қонуни нави авф ки моҳи сентябр ба иҷро даромад 3 сол аз ҳабси ӯ кам карда хоҳад шуд. одинаеви 59 соларо моҳи январи имсол ба 14 соли зиндон маҳкум карданд. ҳамкорам мирзонабӣ холиқзод ки ин қазияро пайгирӣ кард ҳоло дар бари ман дар студия аст. дуруд бар шумо. ва бо чӣ сабаб одинаев нахостааст ки қонуни авф нисбат ба ӯ татбиқ шавад? бале шаъло ҳабибулло ризоев писари маҳмурод одинаев рӯзи 17 октябр дар суҳбат ба мо нақл кард ки падараш гуфтааст худро гунаҳгор намеҳисобад ва чаро барои гуноҳе ки накардааст афв шавад, яъне беасос эътироф кунад ки даст ба ҷиноят задааст. он гуна ки медонем маҳмурод одинаевро моҳи ноябр дар душанбе дастгир карданд ва гуфтанд ки муовини раиси ҳизби социал-демократ ба авфбошӣ ва даъват ба сарнагунии ҳокимият муттаҳам мешавад. ӯ пеш аз боздошташ мақомоти баландпоии тоҷикистон аз ҷумла раиси ҷумҳур имомалӣ раҳмонро сахт танқид карда буд. вай дар фейсбуку ютуб аз ҷумла навишта буд ки раиси ҷумҳури тоҷикистон ҳам бояд писарашро ба артиш фиристад. барои ҳамин пайвандонаш гуфтанд ки иттиҳомот беасос аст ва парванда дорои ангезаҳои сиёсӣ мебошад ва аммо мақомот ангезаи сиёсӣ доштани ин қазияро инкор карданд. бубинед, оё аз напазируфтани авф метавонад сабаби бетағйир мондани ҳукм шавад ё қонун ки қабул шуд дигар ба он зиндонӣ таъсире гузошта наметавонад? бибинед шаъло, як корманди риёсати иҷрои ҷинои вазорати адлияи тоҷикистон дар суҳбат ба мо гуфт ки новобаста аз дархости ӯ қонуни авф нисбат ба маҳмурод одинаев татбиқ мешавад ва аз ҳабсаш кам карда хоҳад шуд. мусоҳиби мо афзуд авф умумӣ, яъне сартосарӣ ба муносибати 30-солагии истиқлоли тоҷикистон аст ва ин ки маҳкум шуда зери санади огоҳкунанда имзо мегузорад ё не, муҳлати ҷазоаш кам карда хоҳад шуд. мухолифон боздошт ва эълони ҳукм бар зидди маҳмурод одинаев ва писарашро таҳризӣ шуда меноманд ва ба фаъолиятҳои сиёсӣ ва танқидҳои пайвастааш аз кори ҳукумат рабт медиҳанд. солҳои охир мақомоти тоҷикистонро барои боздошту таъқиб ва ҳабси мунтақидон накӯҳиш карда буданд. созмони дидбони ҳуқуқи башар дар оғози имсол дар гузоришаи тоҷикистонро ба зиндонӣ кардани мунаққидони ҳукумат аз ҷумла фаъолони мухолифон ва журналистон бо ангезаҳои сиёсӣ танқид карда буд. сипос барои суҳбат. дар зимн бар асоси қонуни нави авф муҳлати ҳабси бузургмер ёров вакили мудофии зиндониро низ 4 соли дигар кам карданд. ҳамин тавр бо ҳисоби 6 соле ки ин ҳуқуқшинос дар мабҳас ба сар мебарад 11 солу 6 моҳи дигари ҳукм мондааст. ёров ба бегуноҳии худ бовари қатъӣ дорад ва наздиконаш мегӯянд ӯро мақомот ба хотири ҳимоят аз мухолифин ва содиқ мондан ба касбаш зиндонӣ карданд. бо гузашти 2 ҳафта аз шурӯи сабти ном барои ширкат дар лотареяи Гринкорти Амрико назди марказҳои хусусие ки дар душанбе ба таҳияи ҳуҷҷати сокинон машғуланд пур аз одам аст. ҳарчанд баъзе аз онҳое ки аллакай ба Амрико рафтаанд дар суҳбат бо Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абло зиндагӣ дар ин кишварро чандон сода ва осон тасвир намекунанд, вале хоҳиши зиндагии шоиста бештари ҷавононро ба пур кардани аризаи Гринкорт водор намудааст. навбатпои сокинон барои таҳияи санадҳои Гринкорт. ин шаб рӯз садҳо сокини Тоҷикистон бахти худро дар озмуни лотареяи корти сабз ё Гринкорти Амрико месанҷанд. пешниҳод кардагем ҳуҷҷатро ба хайр гирифтаистам. аз соли гузашта пур кардем? соли гузашта пур кардем, афсӯс вақтмон омад накард, нагузашт. аксари ҳамсуҳбатон гуфтанд ҳарчанд солҳои гузашта муваффақ нашуданд, аммо умеди худро аз даст надодаанд. дар чунин марказҳои хусусие ки барои таҳияи санадҳои Гринкорт ба сокинон кӯмак мерасонанд, гуфтанд бо фарқ аз солҳои пеш имсол муроҷиат ба онҳо бештар шудааст. дар чунин марказҳо аксар ҷавонон гуфтанд дарёфти раводиди Амрико барои онҳо мушкил аст ва барномаи Гринкортро як шонси расидан ба Амрико донистанд. шояд сабаб он бошад ки нисбати ин чиз одамҳо зиёдтар маълумот пайдо кардан ё мумкин ки шавқи одамҳо нисбати дигар давлат рафтан зиёд шудааст. фаҳмиши одамон нисбати грин-карта ё умуман сафар ба Амрико маълумоти бештар ба онҳо расидааст ки мо имсол нисбати солҳои дигар мизоҷ зиёдтар дорем. ҳаққи хизмати таҳияи санадҳои Гринкорт дар чунин марказҳо барои як нафар 50 ва барои хонавода 100 сомонӣ пешбинӣ шудааст. нафароне ки худашон ин корро анҷом медиҳанд ройгон аст.
2 ҳафта пеш сафорати амрико дар душанбе аз сабти ном дар лотарея хабар дода таъкид кард ки он аз 6 октябр шурӯъ шуда то 9 ноябр идома хоҳад ёфт. иёлоти муттаҳида соле барои 50 000 нафар дар сартосари дунё имкони дарёфти ҳаққи иқомату кор дар ин кишварро тавассути корти сабз фароҳам меорад. Толибони Гринкорт аз Тоҷикистон аксаран ҷавонон ҳастанд. маркази консулии Кентуки бо нашри омори ширкати Толибон дар лотареяи Гринкарт ва ё корти сабз барои соли 2021 шумораи тоҷиконе ки ҳаққи кору иқомат дар амрикоро ба даст оварданд 2332 нафар нишон додааст. аз миёни кишварҳои осиёи марказӣ шумораи бештари барандагони Гринкорт 2021 зодагони Узбекистон буданд. Тоҷикистон дар ҷои сеюм қарор гирифтааст. барномаро идома медиҳам. мақомоти Толибон гуфтанд ки аз намояндагони ЮНЕСКО муассисаи илм ва фарҳанги созмони милал хостанд ба Афғонистон баргарданду корашонро барои муҳофизати осори бостонӣ аз ҷумла пайкараҳои азими Буддо дар Бомиён идома бидиҳанд. пайкараҳое ки худи Толибон тарконда ба гарду хок табдил доданд. ҳамкорам Тоири Сафар мавзӯъро идома медиҳад. این سربازان طالبان مجسمه‌ای را پاسبانی می‌کنند که تا 20 سال پیش دیگرگونه بود. صورت و سیما و شهامت داشت. پیکره‌های 1500 ساله بودا را سال 2001 همین طالبان بی‌رحمانه نابود کردند و خشم جامعه جهانی را برانگیختند. اکنون میگویند که برای محافظت آثار باستانی گرانبها در بامیان کمر بستند. ما برای همه اطمینان نظر می‌دیم و آماده هزینه هستیم که از آثار تاریخی ولایت بامیان حفاظت بکنیم، چون این آثار مال یا ملکیت شخصی فردی نبوده نیست. این مال یا این حقی همه ملت افغانستان است. این یک ثمره و نتیجه همه افغانستانی ها هست. ما در این باره انشالله العزیز هر چی در وسع توان داریم درباره حفاظت از اینا کار میکنیم. نخست وزیر طالبان محمد حسن آخوند را یکی از طرحریزان اساسی محوی مجسمه های بودا می‌دانند. خبرنگار فرانس پرس از نماینده طالبان پرسید است آیا محو بودا که یکی از بزرگترین جنایت‌ها به ضد آثار فرهنگی بشریت بود کاری درسته بود؟ پاسخ ایشان هم چنین است. در سابق امارت اسلامی که بودا را البته زده یا شکستانده، اونا حتما به ضرور به خود کدام دلیلی دارن، کدام توجیهی دارن. ما درباره یزو کدام تنقید یا کدام اعتراض کرده نمیتونم یا کدام گپی را گفته نمیتونم. تا کنون آثار باستانی بامیان را بر اساس یک طرح یونسکو مؤسسه علم و فرهنگ سازمان ملل ترمیم و محافظت میکردند و طالبان گفتند از نمایندگان سازمان خواستند برگردند و ناترسیده کارشان را ادامه دهند، ولی نه همه به وعده های طالبان باور دارند. ایدئولوژی طالبان اصلا باوری بخش نیست. این ایدئولوژی محو پیکرها است که ما در گذشته دیده بودیم. برای همین ما باید احتیاطکار باشیم. وادی بامیان در قلب قطارگاه هندوکش در افغانستان بارها شاهد تجاوز و اشغال و جنگ شده است، ولی بوداهای آن که از بزرگترین پیکرهای بودا در جهان بودند با وجود آسیب دیدن قد و قامت و سر و صورتی داشتند، سر و صورتی که به گفته باستانشناسان شاید دیگر برقرار کردن نشوند. و در شهرک سرسی منطقه اورال روسیه ساختارهای حفظ قانون پسربچه 12 ساله را بازداشت کردند که در داخل یک مکتب با سلاح آتشفشان تیر شده است. پلیس منطقوی پرم گفت صبح 18 اکتبر نورس سلاح شکاری پدرش را به مکتب آورده پیش از شروع درس و 2 بار به دیوار مکتب تیر خورد کرد. در این حادثه هیچ نفری آسیب ندیده است، ولی مقامات بلافاصله بیش از 300 خواننده و 30 آموزگار را به بیرون برآوردند. مقامات ولایت پرم گفتند که رئیس مکتب پسربچه را وادار کرد که دست از تیراندازی بردارد و سلاح را تسلیم کند. بینندگان عزیز 15 دقیقه که در اختیار داشتیم به پایان میرسد. سپاس از یکایک شما که تا این لحظه ها با ما بودید. خبرگزاری‌های دیگر چون همیشه در سامانه رادیو آزادی زیر نشانی www.azadi.org گذاشته میشوند. گزارش‌های ویدیو را میتوانید در صفحه ما در یوتیوب تماشا کنید. ملاقات نوبتی ما فردا در برنامه سرخط رویدادها. خود را احتیاط کنید و خدا نگهدار.